салом алайкум мардум. Бисёриён мегуфтанд ки халадани кор арзон ки халадани кор ина ба хотири моҳи шариф рамазон арзон кардем. Аксия ки дастсафка шавоигон ки ҷои хоҳем дастсафка истифода мешавад. ай фирмаи Samsung ана баландиш 1.75 мешавад, баландиш барш 55 мешавад. 320 литр 213 литр халадер ишай 60 литр морозилник мешавад. нигоҳ кунед 4 шиша дора, полко шишагӣ мешавад. 1 2 3 4 як кашкашак дора, 4 дига барашда пластмасси полка дора. морозилник ина калони хушбӯи морозилник, дар морозилник як шишаи дига дора. дизайнш бениҳоят базебай, светчан свети хадавои зурай бардоро. ана гуфта намоем ки нархша 2900 сомонӣ кем, амиё 3200 сом будан, 2900 сомон. дастсафка ки ҷои хонаи равон мекунед, дастсафка ҳисоби магазин ройгон мешава бардоро. яъне дизайнш чӣ базебай, дастҳоша бинед чӣ паҳми хушрӯй. баъд бисёриҳо мефтанд ки сеткаҳош айберон боша, ина бардоро сетка пишташ айберон мешава. бисёри шумо мепурсед ки сеткаш пишта шава, баъд пишта қитӣ дора барои овуч кидани замин нареза, ина қитиша мемони овуч дар ами қитӣ мереза, паласа тар намекунад. дар мое болои экран мондагӣ дар WhatsApp муроҷиат кунед. иншоалло ба ҳар як шумо равон мекунем, дастгирӣ фаромӯш намекунем, смела медоим заказ мекунем. фикротона дар комментария нависонем, бо беҳтарин мешавад чира аксия кунем. шумо бигем, иншоалло мо аксия карда пешкаши шумо мегардонем.